рейтинг дар барномаи вӯжомӯз чист ва мо чӣ хел метавонем дар рейтинг тоб бироем? Нигоҳ кунед, вақте ки шумо барномаи вӯжомӯз мебинед, дар якум саҳифа шумо дар рейтинг аст, ҳамин баннерои болода. Вақте ки рейтингҳо дар миҷихен, нигоҳ кунед, як лав нишон метавад топ 30 нафари ҳамада калима зиёд кардагиёра. Нигоҳ кунед, Куромшоҳ, Хуршед, дар мин хел мерем 30 нафар, Осия Раҳмонова аз English 24. Анами поёни номшон да вожа навистага ва як шумора ҳаста 29 вожа, ина мисол Давлатшоҳ 31 вожа, Фарзеншоҳ 31 вожа. Инамиё ҳама қадар калима азёд кардагиан дар давоми як рӯз. Ва агар ҳозир ман 30 вожа азёд кунам дар як рӯз, ман метавонам ки Осияра бигзарам, худам дар 30 унҷо бошам. Рейтинг биромадан, топ дар биромадан фақат активности шуморо нишон медиҳад. Чанд қадар калима зиёд азёд кардем, ҳамон қадар тез шумо боло дар мебироед ва шумора дигарро мебинанд. Инҷа рейтинги ҳафтаина ҳастай, инҷа рейтинги моҳона ҳастай ва инҷа рейтинги солона ҳастай, ки дар умум чанд қадар мардам дар як сол калима азёд кардагӣ, 3602 калима Сафиуллоҳ азёд кардагӣ. Тамом инами рейтинги инами чизай, кӯшиш кунед ки ҳама вақт дар топ бошед.